бародари азиз, ассалому алайкум. Умедворам ки ҳама каса хубу бардам бошед. бародари азиз, бобо Исроил аз Тоҷикистон ба Екатеринбург сафар доранд. Худо хоҳад пакоҳ ба роҳ мебуроянд. Касое ки бор доред аз Тоҷикистон метавонед акои Исроил номерошон дар зери навор мешавад. ватсапашон ватсапо 24 соат ҷавоб медиҳанд. ҳамватанои азиз, худо хоҳад ҳаракат мекунем ки ҳамеша дар фикри шумо бошем ва ҳамеша дар фикри ободии як ҳамватан, ҳамдиёр бародар бошем, хоҳар, модаро. иншоалло бисёр тамошо мекунем, худо хоҳад ҳаракат мекунем, каме ҳам бошад дастгирӣ кунем ва ногуфта намонад бародари азиз, бисёр ҳамкорон, бисёр шиносо узбеко ҳастанд, қирғизо ҳастанд, даже аз Догистон ҳастанд, шиносо аз худи Россия ҳамкоро ҳастанд ки дар канали ман подписатсия кардагиянд. ҳар рӯз мегӯянд ки ба забони русӣ гап зан. барои ҳамин дар ҳамин рӯз бортан ба забони русӣ гап мезанам. бародари азиз, аз шумо хоҳиш мекунам дастгирӣ кунед. агар ягон хатогӣ шуд дар комментария нависед. касое ки розӣ ҳастед ки ман бо забони русӣ канала мақсад пеш барам, дар комментария хоҳиш мекунам нависед. салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, ҳамдиёрони азиз. умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. худо хоҳад мо қарор дорем дар аэропорти шаҳри Екатеринбург. худо хоҳад оҷа аэропорта барои шумо набор мекунем. бисёр бародару хавотир шуда истоданд ки бисёр граждани ино бемалол рафта истоданд. барои ҳеҷ хавотир нашавед, вале моҳи октябр ва як қонун бояд бирояд ва ин қонун ба кор медарояд. баъд ан он вақт то 27 сола мумкин не мақсад загранпаспортшо мегирам. ман ам хел шунидам, вале ин қонуне ки кор накарда ист. ха бародари азиз, барои нархҳои билет дар ватсап нависед, онҷо нархҳои билета ба шумо гуфта метиҳем. Екатеринбург Хуҷанд 13500